Рафтем, ин ози аввал ай пули ҳисоб кунӣ сар мекунем, рафтем. Давай ҳисоб кун, брат, чанд сум метимем аввал? 5. Барои видеои мо да ғалидан пул споряса. 1, 22. 22 000 барои видео ғалидан. Ина доллар дода ки. Салом алейкум, брат, чӣ хел? Саломат алейкум, асан коро хуба. Ина брат омадага. Ай куҷои, брат? Ай клуб. Ай клуб, ай чош? Ай центрш. Ай центри клуб. Ина ай центри клуб омадага, Realme 11 гирифтесай. Realme 11 Pro муборак шава, телефон, телефони игровой, чётко 120 ГГц экран кор мекунад, 100 мегапиксел камера дорад. Dimensity 7050 процессори телефона. Та дар бораи хеле характеристика шумо медони аллакай. Гап нест, ҳазор ама ак ҷой даги видеои моро марда горин ка. Ман ба камера биём, бача. Ина брат, салом алейкум. Видео мара даги ҳам дар видео ё не? Рома я. Якум бор гада, якум бор десай. Гап нест. Ин брат хомадага ай шаҳри клуб, бачаҳое ки ай клубен, ай тарафҳои вилояти Хатлон. Нависен, кани бинем ку чӣ масалан шумо чанд каси дар инҷа. Ина видеои Ваҳдата парвозана як гала комментарий ажда. Кани шумо нависем, бачаҳои вилояти Хатлон чанд нафаред. Давай яке оз мебинем барои ҳар як одаме ки магазин мо телефон мехара, новобаста аз он ки кадом намо телефон мехара, мо подарка метиҳем ҳар як одам. Мисол, инҷа оз як дута ака омада, телефони чӣ гирифтан? Берин, аввал нишон кунем. Телефони Honor 6 а гирифтан, якша мошинка баромад, якша наушник. Realme намекоем. Як шо гуфтам, як телефон нигоҳ дар дуями ҳаста. Ака тақдир та мебинам, брат. Яво бу ку. Бухон. Як шабиги ем чизе ки бурон асил тақдири худат. Хоб, бардор, бен хапа эҳтимолият кам, подаркам кам монда гирифт шо. Хоб, от да, ай бача ошу ча. Соат биёни соат ё брат, агар зан Соати пеш пеш не. Зан надори, а? Оли ҳамуша орзу кесин. Зан надошта, я соат қати брасе ки ман биё. Ҳар ду шаб Он аввал соати мужики соат биё. Соат брасе қати ремень метием. Ҳар ду шаб биё иҷа. Ҳар сеша сета дорад. Ина. Ин хел тинтемеш набор соат брасе барои шахшавӣ та кастум ру и кара биё телефон хӯр, кастум ру мебри, худо. Гап нест, барои Тамом, баъд ина. зан мегири, тамом, худо. Тамом, кама туғрия. Биё, тамом, саломат боша, хушбахт боша. Бародар, мо уҷа клиент шидаги. Хуб ки омед. Гап нест. Саломатӣ боша. Биё тага. Ассалому алейкум. Ягон пакет итали аз ҷораван намекунад. Ака камераҷӣ. Айна тағара ва клуб де мардуми клуб. Мардуми клуб ҷа бисёр буда. Ина як телефон гирифтеса 12 ц. Оз тағара ҳам як евро подаркаша мегирем, баъд телефоншо ҷобаҷо мекунем. Сад як евро. Тағара як подарка. Ҳеч дил намекунӣ. Хоб. Опять магазин як клуба ина. Подаркаро мекушем. Тағара баромад мошинкаи триммер. Як мошинка бите тағара барои як кантовка, пандовка чётко мекунам. Пеши арӯсон меракам. Гап нест. Саломат бошед, худо эҳтиёт кун. Агар шумо телефон дар бошад, рақамҳои экран Бародарон, ҳамиҷа ҳама дӯсто бисёр, ҳар рӯз ҳамиҷа ай 10 телефон зиёд савдо мешавад. Зиёд. Барои ин хатар шумо нависед, бачаҳои Хатлон нависен, ки шумо чанд нафарен дар ин Ина, канал. бародар, ҳозир кашидем ина. Подаркаша гирифт рафт. Подарка ҳозир бо баъд ай телефон ҳам ҳаст, ай бародар. Конечно, я тебе на инҷа подарка телефон. Ҳамиҷа телефон ҳами дурнода фир гаштса. Так, шо Мошинка, Да. массаж кунад, ҳамаша ҳаст. Ҳай, Худованд қувватон бидиҳад. Аллоҳ Гап нест, акбар. бародар, туи бачаат кор биёсун. Да, пакет. Ҳамин камераҷӣ. Дӯстони азиз, ҳамин хел чорум выходи метрои Бутырская мебуроед ва баъд ин чорум выход омадантон ҳамин се китоб мехӯрен, просто ки торговый центр «Зелёный» яъне инҷада ва тарафи торговый центр «Зелёный» раҳкӣ мешен. Ҳамин выход қади дохили торговый центр мешен ва дохили кишвен роста ки магазини Реалфон.